Салом алейкум бародаро. Имрӯз ҳаво аврай, мумкин борон биборад. Ҷое мерем зонтикотона қаттитон бигирем. Бода ҳаво дар баландиҳо 20 градус, дар нишебиҳо 70. ба соатҳои 1 соатҳои 2 мумкин мехча биборад. имрӯз буд дар барнома Мусои Ғолиб аз пахши бода ҳаво шиносӣ. Соатҳои ҳамин 3 ба 4 мехча меборад, берун набироед. Айнами сирхош айко додарҷон. Ай сирхош 150 дона бигӣ. Ҳади букет. Не 151 бояд тоқ бияд. Ай бигива. Ай зардиш арара қати нав гуле ғимчаш чӣ мирон гуле навла? Гипса. Ай наму карочи. Ай 100 та қатиу арара ка ай 150 та 51 та букетиш ка. Лентай сирх фаҳмиди мара? Ма гуфтам ки амо арӯси ту намешава. Чӣ ба? Охи гуфтам ки намешава. Уна гуфтам, диди ки гов читари сириш кард. Не худа диди. Гов охи. Охи не гов не охи. Гов ранг гов бо. Не охи. Сторс дигари мемонам тамошо кунен. Айса. Охи наханда сторис амоно. Тамом айса. Намехандем а? Тамом. Чама чимчикоко. Бе айс ҳар вақт до. Намехандем идо. Не рафтем ач. Амо арӯси якабе сторис. Охи ром бо рафте. муроҷиати ма ҳамин савдогарое ки микрофон мефурӯшанд, микрофони бесим мефурӯшанд, микрофони симдор мефурӯшанд. ҳамин микрофон чанд намуд мешаванд ки микрофон мефурӯшанд. илтимос ҳамин микрофонотон ё қимат кунен ё нафурӯшен. ҳамин коми микрофони офтесай гуфти ама акай берӯз насиҳат дадромезай муҳаббати ишқ гумшид исгимшид то брен як проблемаҳои хонат набуд ки баъди буд ки ин проблемот нахаба бо биен гап занед охи даб кинетин охи кличка буд кличка на навис Dos hitos, cara.